салом, ба ҳама боз як бозии дигар барои пулкуркунӣ дар телефон силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Бозиро мекушоем ва барои бозӣ кардан play game-а зер мекунем, бозии мо сар мешавад ва дар ин бозӣ бошад мо танга ҷамъ мекунем ва тангаро метавонем ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. Ай боло танга ғалдиса ва мо самайлот дорем, бо воситаи ҳамин самайлот бояд ки тангаро ҷамъ кунем. Ҳаракат мекунем ки танга бисёртар бигирем. Агар мо испода накардем тангаро гирифтанда, бозиро бой метавонем. Барои ки дуюм бора бозиро бозӣ кунем, мо бояд ки реклама тамошо кунем, баъд метавонем бозиро бо давом кунем. Ва ман бой додум бозиро game over shit 10 levels-а зер мекунем. Мо дар реклама нишон метавад, рекламаро тамошо мекунем. Аз тарафи дасти рост угли боло рекламаро маҳкам мекунем ва метавонем бозимонро бо давом битем. Ма дуюм бора бозиро бой додум, мебуроем ай бозӣ, бо главни менюи бозида меоем ва мегзарем ба таври асосӣ, яъне ба таври пулгирӣ. Барои пуломона гирифтан визро интихоб мекунем. Дар баланси ма ҳозир 0.025 танга ҳастад. Пуломона метавонем дар кашлоки пайр бигирем ва барои пуломона гирифтан визро зер мекунем, пул дар баланси мо мегзарад. Поёнда боша нишон додагие ки минималкаш 20 танга. 20 танга ки кор кардем метавонӣ пулта бигирӣ. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.